Салому алайкум ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводорои канали мо. Тибқи дархости яке аз подписчикҳо аз мо дархост карданд, ки ин ҳамин усто Ибодулло сварщик як аз корхонаи ҳамон кас як нишон тед. Мо ба фикрам панҷара мекунем, ки заказ мекунем гуфтанд, панҷара заказ мекунем гуфтанд. Инҷа аком на танҳо панҷара, балки дарвозаҳо ва прицеп месозанд барои мошинҳо, дар месозанд, дарбача месозанд, дарвоза месозанд. Метавонед шумо усторо заказ кунед ё ки дар хонатон корҳои сварка доред, усто метавонанд рафта дар хона барои шумо сварка кунанд. Ва инчунин метавонед материалҳотон биёред, усто дар корхонашон барои шумо чизҳои дилхоҳтон сохта метиҳанд. Мана дӯсти азиз, тибқи дархости шумо омада ҳамин корхонаи акома ёфтем, усторо кор кардем, дар рафти корашон видеошон кардем. Рақами телефоншон ҳамон унҷа, ҳамонҷа рақами телефон 815 4 бо касоне ки заказ кунанд, усторо рафта дар хонашон корҳошона ҳоҷаташон бароварда мекунам. Нашуд сварка 93 қати буда, 93 чанд? 815 4 метавонед занг занеду аз устод дархости кор кунед, метавонанд корҳои шуморо ҳал кунанд. Бо хайр, ман дар давоми навор аз ҳамон дарҳои сохтагишон, дарвозаи сохтагишон барои шумо пешниҳод мекунам. Сварка мекунанд, бо краскашам мекунанд. Ин тамоми намуди краскаҳо ҳаст, бо ҳамон краска аппаратҳои махсус қати краска мекунанд. Воқеан устои чирадаст. Метавонед касоне ки надонанд усто дар куҷо қарор доранд, дар якум участка, минтақаи якум ва колхози Сомониён, дар назди канал, ҷое ки мағозаи запчастҳои трактору ва мошинҳои сабукрав ҳаст. Метавонед занг занеду дархост кунед. Ҳамчунин метавонед запчаст, касоне ки Далерро мешиносанд, Далер мегӯяд ки манам съёмка кунед, гап нест, чӣ ба не? Нахоҳад дӯсто дархост кунанд, мо дӯсторо нишон натем дар камера. Бовар кунед, агар анами дукон бо ман худо хоҳад ягон рӯз медураям, любой запчасташ пурсед, дар любой магазин фарқ мекунад, арзон, қариб ки якумдаст. Скутер ми, Мерседес ми, Опел ми, хулоса тамоми намуди равғанҳо барои моторҳо, запчаст, хулоса ҳай ҳама чиз меёбед. Бо наёфтагӣ чизҳоям заказ кунед, агар гирифта мебиёранд то. Бародаро сухан кардиям, свархонаи